ассалому алейкум дӯстони азизи ман, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омадед ҳама каса ба канали ман. дӯстони азиз, чун ҳамешагӣ ман дар бораи муаллимаи англисӣ ва русӣ барои шумо тавсия медиҳам. бениҳоят муаллимаи хубай барои фарзандо як ҷаҳонбинишон васеъ мешавад. тамоми ҷаҳон да ҳозир забони англисӣ дар кора. кадоме ки бо мехост ки забони русӣ мегуфтанд муаллима ёбен, инами ҳар душа ҳами муаллима дарс медиҳад. духтаро курси забони русиам скидка кардагиан, забони англисиам скидка кардагиан. забони русӣ 250 сомон, англисиам 250 сомон. ҳозир аксия рафтестай ба муносибати иди қурбон. ҳами моҳда кадоме ки запис мекуна худша дар ҳами дарсо 50% скидка рафтестай. беҳад скидкаи калонай. дар як ҳафта 3 маротибаи 90 минутия як худтона тоқа ёд метия, группаво ёд наметия. занҳо муроҷиат кунен, забони русиро ёд гирен. бисёри шогирдошон аз Россия будан, барои садида муроҷиат кардан, мактабда муроҷиат кардан, бозорда муомила мекунӣ ку гап мезани, аптека дору хариданда ёд гирифтан забони русиро аллакай. шуморо метонем бисёриҳо забони англисия мегуфтан забони русӣ боша. ина забони русӣ ам ёфтам то муаллимаи бо таҷрибаи беҳтаринанд. муроҷиат кунен духтаромоне фарзандотона бихонанд. духтаро, ина ман бо ҳавлӣ омадам, хамир када будам, нон пухтам, кулча қанавор кунам. гуфтам баҳри ҳамватаноне ки дур аз ватананд. видеом дердерам ки боша, бо барои шумо кӯшиш мекунам ки ягон наворои назк боша аз ватан, ки вақти шумо хуш шавад. ина бинен чӣ тепоб сер алаф буромадай сабзазор ам хел хушро ранги картинкай. бинен ранги картинкай аҷоиб хушро. хонода пешанамҷа пеш тепода ранги як вай мешада дача бори хушро. ҳаво кап бутай борон борида буд. хай ҳавои баҳорӣ чӣ хела я мебора я офтоб мекуна. нам хали ҷа дарахтоан дарахти олуча гилош қоқ шуда ки рехтестай акамия я мо пас олучао мебандай моҳи майда ҳози апрелай ко майда алакай я 20 рӯз пасамда олучао мебанда. дарахти ина медонане ки дарахти зардолу ай ба фикрам не инаи зардолу ба сев боша хагли хушру кадайра яглакуша бинен хайк боду ҳавои ватан бахчай. баҳора дар баҳор мефаҳмӣ, хали зимистон да баҳор нест. чӣ хел бубинай дар дига давлатҳо да баҳоршам зимистонай аллакай дар тарафҳои Россия хунакида. тоҷикистон да баҳор меша. яке ҳамисол қа зимистони хунукам накада буд. як чанд бор барф боридем ки ҳаво гарми хушрӯ мешуд. хали бугӯй пастайни барф борав замину сафед бошад, не я барф мебора бо пагашта об мешавад. беҳад ҳавои хушрӯ сабзазор. ҳаминҷа бишини пикник мерем. гуфтем инан ҳеҷ ҷоам наравем, ҳаминҷа ҳамишта ҳаминҷа да пикник нем. некози мо шакарови бамаза кадем ордигандими қати фатир дар дегдон чакдон ҳар кас ҳар хел мега ку пухтем ҳам хе бамазаҳак хӯрдем. хестам гуфтам бия навор кунам баҳри духтаро хела навором камай тамошо кунам. ина ободии ватан. лайка бимонем барои ҳами табиати зебои ватан. дастгириро фаромӯш накунед. мега ҳаминҷа партом ягон чи бишинам. инам тарафи болотар фахробод меша духтаро. болотар айму фахробод ай. ҳай ҷои наз аҷа буду ҳавош тозай. дар иҷа ака казанкабоб када будем ба мирғ нишон додестам. духтароира бинен и видео камтар пештара ҳай як моҳ пешинай ма мепартом ирӯз мепартом пагоҳ мепартом ҳамин хел вақт намеша ки барои шумо монтаж кунам партом. видео ҳастам монтаж кунида вақт мерава. мешини я 2 соат и кӯдак мехеза гирья мекуна овоз меша. анами хел видеои ман мемона. ман кӯшиш мекунам ки чӣ коре ки шава дар зиндагим шумо да партом тамошо кунед. иҷа да шакароб кардем. шакароба қайсингилм кадак ма сиёмка кадам. иҷа зани ҳевармам ёрдам кадистай. беҳад шакароби бамаза мешавад. тамошо кунед. намихе шакаробо мо мекунем тез дар ҳавлӣ мекунем. иҷа да дар сексияем хонаи хуштоманамда кадистем.
бо мо бошен дӯстони азиз, лайка фаромӯш накунен. иншоалло наворҳои беҳтарин барои шумо ман пешкаш мекунам. и фатири гандумие, ҳама вақт ба фатири гандумӣ шакару ба маззаи бад мешавад. раҳмати калон подписчикои ман мепурсен, суроғ мекунен, ис мебинам комментария данавистестен, ис дар WhatsApp суроғ мекунен, видео намекунен. раҳмат барои ҳаматон. худованд ҳамаи шумо розӣ бошад. бо ма як одами бегонаям, ҳамин тамошо карда меҳр карден. беҳад хурсанд мешавам ки мепурсен. ина баҳри шумо бо кам боша. распаковка мекунам, ягон чизе ки пухтагӣ ман навор мекунам ки ҳамин каналам бе видео намона. ман каналма беҳад дӯст медорам. иққа солак 6 сол омӯхта шудагим қати каналам. кӯшиш мекунам ина рецептои нав дорам, чизакои нав паза мегӯм. ҳамин майдачам дандон бировардиста ин зиқ мекуна. ҳозиро ҳамин метия ки умуман на шав хушруху мера, на рӯз хош намебара. ҳамин хо мекунӣ, ним соат хо мерава, ҳеҷ кор макарда наметонам ки навор вай барои шумо сёмка кунам. иншоалло ки оли ай пешаи ҳамаш камтар вай шава, самостоятельно шава ки хали ҳозир чӣ хеле вақти дандондаги залагӣ бад мекуна. аки и шакаробои ватан кубу ба худаш маззаву лаззаташ ба худ чай. ба фатири гандумӣ, ба чакаи хонагӣ маззаш беҳад ба маззаи бад мешавад. ина бинен дӯстони азиз, бо дар болош равғани зағир гарм када бурезӣ аҷоиб буд, ба мазза мешавад. духтарои ҷа парк омадагием. инами Зайнаби ма зодрӯз доштак. фақат ҳамин зодрӯз шава мега ягон ҷо барин ма ба парк овардем. ира бинен чӣ хел ҳеҷ ки нестай да парк. ҳаршон то қашиштия одам ҳаста дар ҳамин ҳеҷ ки наштеха як танинта да ҳар ҷо шиштагия. ҳар хенадай хали ҳамаш да як тана мешинан, одам кам халида. имҷа шишқа кататса кадака бад гардондемша исусу бурдемша хирсан шуд рӯз дераждениш. баъдам хонада я тортаки майдаҳа ки бента чанд қабуд вайда қати сиёмка мекунам. гуфта я сиёмкай аммо ҳози ак тренд шуда ам хали мекунам. гуфта ба я тортакиш кардам. худам гуфт украшениша мекунам. фақат шумо ҳами сабиратш кунен тортау болоша нарасен. худам ба дилам мекунам. ба майли гуфтам ба я бона ёд мегиран мекуна. калон шудиян қати апаш украшени кадану видео кардан хичон ба хичон. ҳамунҷа дига кордоршон наштам. гуфтам хай ҳавас кардаи кӯдак ям я тортаки бента кардак. худам пахтама додам шон. як худам бупазам гуфт ҳамаша ки оли хай майдаи гуфтам бо бисквит чихе нозукай кӯдако гуфтам сарфа мера намераванд. худам пахтам. баъд бисёриҳо ҳамин рецептҳоро мепурсан. рецептҳо ҳамаш ҳастай дар канали ма дӯстони азиз. ҳамаи чи ҳастай. ҳамин тортои бентарам кардам. бо торти камтарай бента калонтаршам кардагиам. любой наму торт ҳастай. ина ҳамун торти бента дар анами вай қолабака нав гирифтам. ай хитои заказ кардам. беҳад қолабакш удобния. тагиш боҳӯӣ меша, маҳкам мешава. ягон чи намемонида тагиш файлга ҳеҷ чи намемонам. 3 дона тухма бо 4 қошиқ шакар ба миксер лад задам. баъд ҳамроҳ кардам 4 қошиқи дига орд, пур орд, ним ами як қошиқча камтар, қариб ним қошиқча разрихли тел. аввал тухму шакара якҷоя ба миксер лад задам, ба орда ҳамроҳ кардам, разрихли тела ба лопатка кофтам. дига ҳеҷ ҳамроҳ накардам. инам хуб бинед чӣ баландаки хушрӯ омадай. дӯстони азиз, ана иҷа борора распаковка дорам. ахитои омадагира ма беҳад шогирд бисёр дорам. духтарома намегум не ки шогирдои ма ҳамин подписчикоман. ҳамаш ҳамин подписчикои худман. ҳама ютуб, ҳама инстаграм, группа кадагим телеграм да ҳама ҳамин нозукиёш қади чӣ хеле худам бор заказ мекунам. ёдшон додагим хичон самостоятельно бор заказ мекунам. ами тамоми чизи рӯзғора метони ки заказ кунем. хали губкои нежни яка бинен дар бозор нестай. намеро арзон заказ мекунем. сабукай вес надоран ё вигни бадан. не сумкача кардам барои ниничама. гуфтам ба я солагиша ба бозиш мекуна. ай пеш мея ки буромадак скидка қади буд. гуфтам бе заказш мекунам. барои ки хали ина як борози да скидка шуд, бо як бор дига чида скидка мешавад. хали ҳар чида меша ба харидан мегирӣ.
не хали чизако духтарам да заказ кардам. Духтаро шумо ҳам метавонед, агар касе ки ҳавас дошта боша, касе ки мехоҳад ки сидқан ёд гира, курсе ки 100% бо боварӣ, бе ягон фиреб, бе ягон хали мошенникӣ мекунанд курсода, и хали неста. Анами касе да мехоҳад ки 100% ёд гира, курси бе фиреб, инами номеро ман мемонам муроҷиат кунед, ёдтон метиҳам. ман ҳолиам курсум гузаштаистай, то ҳолиам шогирд омадаистай, мепурсанд ки дарс ҳолиам ам ёд метиҳед, ҳолиам ҳастай духтаром, ман алоҳида ёд метиҳам. Не пилёнкаҳое ки ниничам да гирифта будам, бо падарка гирифтам, яда одами наздик да падарка гирифтам. ина хали чизакора бинен, спортивка ва чизе ки форатон ҳастай, плашовочние барои борония, барои бачаам заказ кардам. хай тамоми чизи ҳамин рӯзгор ма дига ҳаминҷа заказ мекунам. ҳар як чизои необычный дора, размер, тарзи чихел сифатоша заказ кардана, ҳамаша кадомида мехоҳай на курси мара бигирен, ёдтон метиҳам. курси ма қимат нестай, дӯстони азиз, курси ма арзонай. даи пул шумо солош қати месен даво группай, хали нестай ки муҳлат надора ранги дига одамо я модда мода ёд метиҳан дига заблокировать мекунан группаошно. айма хеле нестай, айма ами абадӣ айда то чанд қай ки ҳастам, ҳамин группаом телефоном ки боша ҳастай, шумо ҳама вақт дар группаҳои ма ҳастен, ёдтон метиҳам. би маскара ҳамин хе арзон гирифтам, 50 дона дора. хайнами я грипп меши я чӣ мешави, кӯдакода нинича дорум, барои эҳтиёт кардан маска гирифтам. инам хеле чизакора, на футболка чашм гирифтам, носки гирифтам. ина носки уж разноцветный буд, иш полный однотонный сиёҳ ҳамаш. хай ина бачаам да брижаи домашний вай кардам, вибр худшон вибр мекунанд кӯдако, ба заказшон мекунам. ҳамаи чиз ҳастай. шуморо ҳам метавонем барои фарзандотон бигирем, барои оилаи худтон, хоҳем бизнес мекунем, хоҳем барои зиндагии худтон эконом мешава, арзон мегирен. шумо да чанд вайнои бо пул фоида мемонад, бо як камбудӣ дигатона мегирен. мо занако фақат дар фикри дастгирии шавҳаромо намехоҳем ки бо дастгирӣ кунем, худмо меҳнат кунем, я чизи арзонтар бигирем. ина бинен хеле посудаи брендови ваешами резинаш германский будай. бинен чӣ хел хушрӯ, бақувват, ҳам хел нағзки коробкаш уҷа гуфтаистай ки ман чизи оригиналам, ҳам хел бақувватаки хушрӯ, резинаш аҷоиб хушрӯ. инам хеле заказ кардам барои ниничама. 2 заказ карда будам, яташ омадай, яташ ҳоли наомадай. дигаришам биёй нишонтон метиҳам. намудай ҳами 2 заказ кардам, дигар хел. бо ини вентиляторча ҳами хел скидка қати арзона гирифтам шаки. ҳамира ма айхитой дӯстони азиз 3 сомон ба скидка гирифтам. инами вес ҳам надора, инамо вес метиҳем ку, вес метиҳем 1 килода 28 сомон метиҳем. не ки инами чизои мелочи майда ку вес надора, ано вентилятор худш 100 грамм ҳам намебирояд, гӯё ки 5 сомон ҳам намеша весаш. вообще арзон меғалта. и вақте ки одам заказ мекунад, баъд мефаҳма скидкора, ба вуҷуда аксия прилагатш мекунад, аксия мешава. ҳамаям ёра ма курсда мефаҳмонам, ёд метиҳам. инаиҷа бо тональни, ҳам тональни, ҳам SPF дора, ҳам хел хушрӯра нежни сафедак мекунава, ҳам вая солнцезащитния SPF ки дора, да 50 градусам рӯ тана месӯзона. бояд рура нигоҳубин кардан дар кор. дар иҷа бо зонтик заказ кардам, ира барои бачаам кардам. беҳад зонтикш зур будаям, хел автоматически ҳуй меша калони хушрӯ, бо маҳкам меша кнопкаша мечиқе. баъд барои нами кухняра меч хеле занак ҳавас дора, чизе ки бинам ба дига ҳавас карда харидан мегирем. инам хеле чизакора харидам. бинен беҳад хушрӯча, аҷоиб чизакои нағз гирифтам. номером дар рӯи экрана муроҷиат кунед, ёд гиред.